дар як давраи калон як кампир да сухан метану баранда мега ки мома ами шаҳу арӯс ҳаят дуои нек кам худо чанд рафтаи мега 85 да мега ҳаят дуо ки ами умри хита бибинанд ами навҷавоно баъд мега ки фарзандои азиз дар микрофон мега шумо умри мараву зиндагии мара бибинед аллоҳу акбар мега мера мешина ки баранда мега мома хеле зиндагӣ дошти охи як бор муфассал нақл мега ки ӯ солое ки мара шу додан бачаҳои фарзандои ман мега ӯ вақтҳо давраи инқилоб буд хеле дида ошиқ шида гирифтано набуд касеро медодану таваккал ба худо акамро мегирифти марам як касабитан мегирӣ баъд арӯз мара буровардан я ароба омад мега аспамо аробара мекаша ак мара арӯза мебарад мебинам мега ҳамун домодшаванда шавҳари ман мега инқилобчиай дар ӯ пистолет ҳам дорад инҷа ҳамин на як меҳрубониай мега на як чизай мега ҳамин шиш болои аробада чӯ буд аспа мега ҳамин дилам зичид ки ита группи одам мендимиждаги ки бошад шавҳаршавандаи ман баъд мега асп рафт атса зад аспоам яке атса мезанад мега як мега чиа як гуфт мега бо камтар дига асп мега рафт мега як ҷойда ки бо атса зад ки мега гуфт ду мега гуфтам ягон ваҳшира мара дод яъне кира додам бошанд як куталака баромаданда мега ки асп бо як бор дига атса зад ки пистолетша баровард аспа се тир зад мега талхоҳои ма кафи доду вой кардам мардум биёен ки мара ягон ваҳшияи девонаи мара кира додиян доду вой кардам мега ба сари авра хезм хирвадар гуфтум мекунам ки гуфт ки як ина фарзандои азизи ма мега мо 60 сола қати мусафири якҷоя зиндагӣ мекунем ҳоли ӯ д нагуфта мақсад ки ҳамин габи қадимае ки меган ки ана сухани шавҳара д кардан дар кор